Бубахш. Мо гуноҳ кардаем, ту бахшидӣ. Мо пинҳонӣ гуноҳ кардаем, ту пинҳонаш кардӣ, ошкор накардӣ, дар назди дигарон моро шарманда накардӣ. Парвардигоро, дар ин моҳ санҷиш аст, ки дигар ҳеҷ баҳонае бар шайтон намекунем. Имони заифе ки дорем, тоқати ҳар гуна имтиҳонҳоро надорад, бар мо кӯмак бикун. Парвардигоро, аз бало ва офатҳо, аз шарри шайтон, аз туҳмат, аз зино, аз шармандагӣ моро нигаҳ дор. Парвардигоро, ту инженери мо ҳастӣ, хуб медонӣ ҳарчи ба фоидаи мо аст бидеҳ ва ҳарчи ба зарар аст дураш бигардон. Ба ҳама нури ҷило, ба ҳама дасти сахо, ба